دی که میشه روش همیشه حساب کرد. میگن خواهر مادر دومه، راستم میگن. واسه همین میدونم تو هر شرایطی میتونم روت حساب کنم. تو باعث میشی امید و عشق رو باور کنم. اینو بدون. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз. мутаассифона ба ваъдам наистодум. ин ҳафта гуфта будам хотя би дар як ҳафта ма то 4 видеоро дар канали ютуб мемонам, лекин мутаассифона апам камтар мазаш нашуд. бигем ки мо шаҳри Оренбург рафтем, уже омадем. видеоҳои чӣ гуна рафтан вохӯрӣ бо апам ҳамашан мемонам дар давоми навор. имрӯз видеои мо беҳтарин видео мешавад. то охира обязательно тамошо кунен, лайкҳои худтона дареғ надорен, подписаться кунен шахсоне ки подписаться кардаги нестен. ва апау хоҳарои азизе ки ман видеороликчаҳое ки дар шорси канало мемонам, бениҳоят дар ватсапам смс бисёрай, фақат ҳамин смс ҷавобчӣ беҳисоб шукр. ва чӣ хеле ки мебинед, ман дар ноутбукам бигем ки мега аксияи компанияи Фаберлика мондагим ва дар бораи розыгрыши, директорский розыгрышам камтар барои шумо маълумот метиҳам. камтарак сабр кунен, гӯш кунен ба фоидаи худтонай. ва тамошобиноне ки намехоҳанд тамошо кардан, шумо спокойно метавонед ки гузаронед. мега аксияе ки аз тарафи компанияи Фаберлика тамошобинони азиз 4 миллион мондагия, главни приз 1 миллионай. дар ин бора ма видео карда будам дар канали ютубам, кадоме ки 499 рублда аз компанияи Фаберлик харидорӣ мекуна, уже бигем ки компания вайда якта виртуальная карта метиҳад. ҳамин картаҳоро шумо чихе активировать кардан, амо шумо да нишон метиҳем дар группаи коримон меомӯзонем. ва шумо аллакай якта бигем купон, якта билет дорем ки шумо дар ҳамин аксияи компания иштирок мекунед. ин ягон намуд бозӣ нест. ин чихеле ки масалан бародарои ман дар ҳамин Новосибирск магазин кушодан, ҳамчун як барои харидорошона шод кардан, стиральная машина мондагӣ будан, як гала туҳфаҳое ки чизҳои дар кории рӯзгор мондагӣ будан, кадоме ки ҳамун рӯз харид мекард мақсад ана билетчашон додан ва тариқи ҳамин бо парагенератори случайни чисел ҳавая мобайни ҳаваё разыгрывать кардан аз шоти худшон падарка рӯҳбаланд кардани клиентҳо. ана ҳамин гуна на танҳо бародарои ман, мақсад як гала одамое ҳастанд ки ҳамин тариқи ҳамин клиентҳои магазиношона зиёд мекунад. ва шумо аҳамият додагӣ бошед, магазиное ки нав дар ҳар ҷо ҳамихе ҳуй мешавад, ана интернет магазиное ки ҳуй мешавад ва ё реклама мегиранд, мақсад вложить мекунанд дар бизнеси худшон, айшоти худшон ки харидорошона зиёд кунад. ва ана ҳамин гуна аксия компания барои худаш мондагӣ, барои коргаро, барои шахсоне ки ҳам кор мекунанд дар компанияи Фаберлик ва ҳам шахсоне ки намедонанд ҳоли компанияи Фаберлик. ҳоли миллион одамое ҳаст ки компанияи Фаберлика намедонанд чияй. барои ҳамиқа ана ҳамин гуна розыгрыш мондагия, главни бигем ки падаркае ки чихеле ки ҳози мо директорский розыгрыш кардастем, главни падаркамон стиральная машина ҳай, ай компанияи Фаберлик главни падаркаш 1 миллионай. ана баъд 10 100,000, баъд 100,000 рубла, баъд амихе як гала падаркаҳое ки ман видеоша кардагӣ будам, дар ёдам нестай чанд қадари дига падарка, як гала падарка бигем ҳамада мераса. 10 100,000, 100 10,000, ана дида дар ёдам омад. ана ҳамин гуна падаркаҳо мондагия. инора аку гарантини нест ки ҳар як каси шумо бурд кунед. 25 март тариқи прямой эфир ана ҳамин компания Фаберлик ҳамин аксияша, ҳамин розыгрыша мегузаронад. каталоги гузашта бовар кунен 500,000 мондагӣ буд, якта дига Ҳиндустон сафар барои 2 одам мондагӣ буд. ҳамаи ҳамира ҳамин коргарое ки нав омадагиам ба компания ҳамино бурд кардан. хулоса ма шумо да бигем ки маълумоти пурра мехоҳам додан. так
10 100,000, 100 10,000, 1000 рубла. ҳамаш дар ин ҳамҷа навистагӣ будай дар рӯи экран. Главный приз 1 миллион, общий 4 миллион пул мондагиай. Фаҳмидаи тамошобино, общий 4 миллион танҳо барои шахсоне ки харидчон ай 499 рубл сар мешава. зиёд кишидан гирифт, ҳамон қадар билетҳои шумо зиёд шидан мегиранд. ҳама бовар кунед, чизҳои дар кории хонаи ҳар яки мо шумо спокойно метонед ки чизҳои дар кории хонатона харидорӣ кунед ба амхели карта шумо да метия. Лекин обязательно ма силкаи самостоятельной регистрацияра дар якум комментария силкаи хидма мемонам. Обязательно вақте ки шумо хутона дар структураи ма регистрация мекунед, мада смс мебиёд ки ҳамин хел одам хиша дар командаи ту регистрация кард. ма шумода полни информация метим. Агар ки шумо дар ягон структураҳои дигар мерен регистрация мешавед, хоҳиш ки да ман нанависен ки бовар кунед, ман навичокои худам беҳад бисёра ҳамёра бигем дар як группа рустоб бегаҳа кор мекунем, вақти зиёдӣ надорам. кадоме ки шуморо регистрация мекуна, наставники шумо вазифа дорад ки барои шумо роҳи бизнеса нишон диҳад. ман медонам ки шумо мара нағз мебинед, ман ҳам шуморо нағз мебинам. мутаассифона вақти зиёдӣ надорам. барои командаи худам бигем ки ҳамаи ҷону дил ма мондагиам успеҳ намекунам. ай рӯи қонуну қоидаи компанияи Faberlic мумкин нест ки мо як духтараки командаи дига одама дар командаи хумон дабавит кунем, мақсад қуш кунем. ин бигем ки нодурустай. ҳамин компания ҳамин чира иҷозат додагӣ нест барои ҳамиё. барои на танҳо ма, барои ҳама ҳамин хелай. баъд тамошобинони азиз, директорский розыгриш дар бораи ин камтарак маълумот метим, ба видеоҳо сар мешавад. Директорский розыгриш чанд рӯзи дига монд, 4 рӯзи дига мондагия каталога то рӯзи якшанбе бо соати вақти 12 шави Москва, рӯзи 25 феврал, охирон рӯзи каталоги моҳай. мо ҳамаи директорҳои командаи ма аз як гӯшаҳаки ойлик монд, ҳамамон пул партофтагием. барои ҳама он шахсоне ки нав ба командаи Саида Раҷабова регистрация мешаванд, ба командаи мо, яъне ки ба командаи директорҳои ма регистрация мешаванд ва бо мо правилаҳои худмон омодагием. обязательно агар шумо хоҳем ки дар ҳамин директорский розыгриши мо иштирок кунед, дар ватсапи ма бинависен, ё ки дар ватсапе ки кадоме менависен ки мегӯен ки директори командаи Саидаи да ма роӣ кунед, ҳамин директори тай ма ки ҳо гуфтум, метонен ки регистрация шавед ва мо барои шумо бигем ки правилаҳои розыгришмона мефаҳмонем. обязательно шуморам як қитичаи гугирдак падаркаи ҳамин хел нест. обязательно шуморам соҳиби бигем ки бахт дарутон механда як гала падарка мондагием, зиёда аз 14 стиральная машина, телевизор мондагием, так телефони мобилӣ мондагием, 2 микроволновка мондагием, плита мондагием, 6 намуд утюг мондагием, 2 намуд тифал мондагием, як гала браслети тилло мондагием, пробаи 585. шансона айдаст натен апаухаро, беҳтарин шансай, бовар кунен. шансона айдаст натен, ҳамроҳи мо биёен кор кунен. шуморам соҳиби бигем ки орзуҳои кӯдакитон шавен, соҳиби ҳамаи чӣ шавен. ҳама он орзуҳое ки дар кӯдакӣ ман доштум, ҳамаш бовар кунед, надоштагимам ҷомаи амал пӯшид. ҳазор раҳмат барои ҳамаи шумо. маълумоти пурра хоҳиш, эҳтиромона хоҳиш мекунам занг назанед, дар ватсапи ма бинависед. тариқи галасавои ҳама барои шумо мефаҳмонам. ҳамаи саволотонда ҷавоб метиҳем. заказ кардан маҷбурӣ нест, сразу одам овардан маҷбурӣ нест. ия фаромӯш накунед ки дар кадом ситивои бизнесе ки шумо медроен кор мекунед, ҳамун ситивои бизнеса обязательно команда сохтан дар кор. роҳҳои командасозира ма шумода дар группаи корим меомӯзонам. ранги талабаи синфи 1. бовар кунед. пули хона кор кардан, пули мошин кор кардан, роҳи осон зиндагӣ кардан, ҳамаша дар группаи кори меомӯзонам. фақат ай шумо сабру тоқат. ихе нест ки сразу шумо дуроена моғ ягон кас шумо маҷбур куна ки харид кунен. як рӯз як духтарак мара дар як компанияи дига даъват кард. ин реальни ҳақиқат дорада. мара ҳеҷ зуруб наомада дар пеши кимчанд ҳазор подписчикон буром дурӯғ бугум. ба ман гуфтам ки биё мо баҳс мекунем, баҳси корӣ. ту мара ба компанияи худтон даъват дорӣ. ман дар компанияи Faberlic анами қадар дастовардо кардагим, анами қадар бигем ки бурдбориҳо овардагим, ҳамаша роиш кардам. ба гуфт ки дар Faberlic званият месӯза.
ҷойҳое ки ман звания гирифтагим ҳамара скриншот кардам, дар ватсап шоӣ кардам. Мега ки ба чӣ ба одамо меган да Фаберлик балод месӯзад, да Фаберлик звания месӯзад. Барои ӯ одамои и гапа меган ки правилаи кори моро намедонанд. Ягон бал звания намесӯзад. Дар компанияи Фаберлик бал звания месӯхт. Ман дар як сол 13 звания гирифтагим. Дар як сол мара ҳеҷ кас зур наоварда буд ки як духтари тоҷика буроранд дар саҳна дар Москва, дар центри Москва, бигем муборакбодиш кунанд. 13 чек тиянша, 13 значок тиян. Значоки партнёрии ман зиёда аз 200 бриллиант дора. Бовар кунед, ғайр аз 5 миллион, ғайр аз маоше ки ман ҳамо каталог гирифтам. То 1 миллиона хеста буд маоши ман. Бовар кунед, то ҳозирам алҳамдулилло ман пули кам намегирим тамошобино. Пуле мегирим ки ай хидмам зиёдӣ мекуна, бо бигем ки чанд планои дига кашидагием. Лекин сразу не, ман тули бигем ки қариб 3 сол беша, вале 3 соли ровна нашуда ки кор мекунам дар компанияи Фаберлик. Лекин вақте ки ман омадаги будам, на он қадар одамо бовар мекарданд. ҳозир хеле одамо бовар кардагиянд, хеле кор осонтар шудагия. мо пештар уқанағз намедонистем, ҳозир бо маълумоти пурра обученияҳо харидем. мақсад ҳама уже мо профессионал нишидагием дар микор. Дипломи олирам надошта бошам, лекин ман дар кори худам уже профессионалам. Барои шумо метавонам ки бо роҳи осонакакаш кора омӯзам, дар вақтҳои холигитон омӯзам. Барои ҳамин апа ва хоҳарои азизи меҳрубони ман, то рӯзи якшанбе уқа рӯзе намонда хоҳем ки шумо ҳам дар аксияи компанияи Фаберлики 4 миллиона ва ҳам дар директорский розыгриши командаи мама дар рӯи экран падаркора мемонам тамошо кунед. мондагием обязательно бинависен, ҳамкорӣ мекунем. Обязательно ҳамкорӣ мекунем. ҳоли ягон кас ношукрӣ кардагӣ нест аз командаи ман, айма ҳамаш кор кардестиян. он чизе ки ҳаст, он чизе ки вуҷуд дора, он офисҳое ки вуҷуд дора, он маблағҳое ки вуҷуд дора, ай хиди хидам ман шумода мефаҳмонам бигем. А ягон каси дигара ман намеёрам ки фалон кас пешравӣ када, ина бин ту биё қатъи ман кор кунем. ҳамаша он чизое ки ман худам даст овард кардагием шумода доказат мекунам. бо боварӣ ман шуморо дар командаи худам регистратсия мекунам ва эҳтиромона хоҳиш мекунам. шахсоне ки аллакай дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагиен, эҳтиромона хоҳиш мекунам. на вақти хитона бигиред, на вақти моро дар ватсапи мо нанависен. шахсоне ки регистратсия шудагиен, ай рӯзи охирон за кастон 1 сол гузаштагия, шумо метавонед муроҷиат кунед. барои ки шуморо компания уже удалит кардагия, мо метавонем шуморо ҷонбора ба командаи худмон қабул кунем. ва шахсоне ки регистратсия шудагиен, аз рӯз ягон бор заказ кардагӣ нестен, аз рӯзи охирон, рӯзе ки шуморо регистратсия кардан 4 моҳ гузашта боша, компания шуморо дар ӯ ҳолатам удалит мекунад. шумо метавонед ки ана ин баъди ин қадар суханои ман мотиватсия гирифтен, дар командаи ман ҳамроҳи ман якҷоя кор кунед. ҳазор раҳмат ки тоқат карден, мара гӯш карден. ай ҳамаи шумо миннатдорам ва навори имрӯзаи моро то ба охир тамошо кунед. тамошобинон шом бахайр, шом бахайр, шом бахайр, шом бахайр. мо дар аэропорти Толмачево, Новосибирск. Дадам. Угадайте ми куда? Нет. Угадайте ми куда летим. тамошобино угадат кунем мо куҷо мерем. битая бор Фотимадан барам ясумка ҷанг. Медногорск. тамошобинони азиз, мо уже дар аэропортем. дар ними раҳ омадем ки уже метристкора аёдам бировардам. худо гуфтам чӣ бари хешид. хай айрӯи паспортҳо билетҳоро харидагӣ будем. ҳарчи чӣ нагуфтан регистратсияра гузаштем. омадем куда картошка бирён заказ кардагим. жда дорем биёран. ҳозир 2 соати дига вақт ҳаст. чои малинагӣ заказ кардем, овардан. тебе водички? я сейчас тебе водички дам. соати 10 полет дорем. ҳозир соат 8. картошка фрира овардан. тамошо бинем. Фатима. тамошобинои на пиццамонам овардан. чисто сир, томаткати, базилик да болош базилик, картошкане ки ба дараҷаш ба маззаи шуак. худуи ҳама блогер шуда. тамошобиномо шиштем ба самолёт. мустафо қати янгам штагай, қатия янгам рафтистем. На кухоль, так некрасиво.
тамошобино Фотима да чӣ додан? Фотима Муҳаммад Мустафода на бор додан. Ман куркаи Фотимаро набровардам. Айтакша майка дора халос. Хынака кайози камтараки дига беста бад меброрум куркаша. Фотима каши беста. Фотима, тебе куртки снимать? Нет. На тамошобино мо расидем. Тамошобино да Оренбург борон. Яшива. Ёд кадаем борона ба худо. бахайр тамошобинони азиз, дуюм рӯзи мо дар шаҳри Оренбург. Барфа бине ба тиреза қариб баробара. Кӯдакода рафтим саҳар қати йогурту дастуда майда чайда овардим. Ирӯз қуртов мекунем, самбуса мекунем. Ана блинчик пухтима саҳар кати телефона гирифтима ка аялав кор мекунам, аялав менависам. Ана махали Саймача, биё Саймача. Шайма бехирсакш намехад. Без медведа не хочешь ты кушать, да? Давай, ну-ка попробуй. Тебе тетя приготовила блинчики вкусные, нежные, мягкие. Ой. Теперь твоя очередь. Сама покушай. Фулечики. Кусай, кусай, нас долюбя. Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Ҳама каса созен хубен. Ман қариб як ҳафташи дар шаҳри Мединогорск қарор дорам, Оренбург, ҷое ки якум бор омадагӣ будам. Ай табучин ҳамуҷада апам камтар мазаш нашида буд. Хабаргирӣ омадем. 2 рӯз шуд беҳад ҳаво хунукай. Корум қати рафта будам район. Ина обо рафтаистам пеши кӯдако. Сауна бурдум кӯдакора. Видео кадестаму кам бовар кунед. Ами қати кӯдако вақти амиёро хуш кунам гуфта. Ана Мустафо карантин буд синфшон. Муҳаммада ними талабаошона карантин кардан. Баъд як ҳафтина ҷавоб гирифтам. Айрӯи электрони каталог кам дарсошона кадестяна. А так инам хай. Уҷа инам ҷое ки ман зиндагӣ мекардам. Якум мошинима ази машин апам гирифтаге. Ана Форд Фокус буд, агар
ба ёдтон боша инамҷа ман зиндагӣ мекардам. Уна ҳастай мошин сиёҳайку ана ҳавай дастам ях кард. ҳаво дуруст шуд беҳад хунукай. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дидестен барои кӯдако ҳамихеле майда чайда пухтестем ва мехоҳам дар як чанд саволотон ҷавоб диҳам. аввал беҳисоб мегӯем ки миннатдорӣ хидмат ба ҳар яке шумо мерасонам барои комментариҳои навистагитон. ҳазор раҳмат барои ҳамаи шумо. бениҳоят дар бораи шавҳари ман мепурсанд: зани чандами ту, шӯи кира гирифтӣ, шӯи ту чанд гудак дорад, ту чӣ кор кардӣ, чӣ хел кардӣ. бовар кунен, шӯи кадомеро гирифтум нагирифтум, ё ки шӯи ман зан дора надора, ягон маълумот дода наметавонам мутаассифона. ҳамия бигем ки ай аввал барои худам гуфтам ки видео танҳо дар бораи ман ҳай ва ман мехоҳам дар бораи ҳамаи зиндагии худам гап занам, дар бораи шавҳарам не. тамоман намехоҳам. чӣ хеле ки мебинен, чӣ хеле боша набоша, бовар кунен тамошобинони азиз. ман шӯи ягон касам нагирифтам, ягон касам аз занаш ҷудо накардам, ягон кӯдакам бепадар накардам. ман шумода ваъда метиҳам, ҳар як суханамда ҷавоб метиҳам. ман зиндагӣ шавҳарам карда бошам, худам меҳнат мекунам. фарзандое ки гуфтам ку ба ҳар як кас фарзанд ки таваллуд кард, аввал ояндаи фарзандша фикр мекунад. беҳад камай мардое ки фарзандошона то охир нигоҳ кунанд. ман дар худам ваъда додагим ки то охира фарзандако ман худам нигоҳ мекунам, дарди сари ҳеҷ кана мекунам ва ҳамин хеле нигоҳ мекунам ки падари худшон дида лаззат барад. тамом, дига ягон чӣ гуфтанӣ надорам. хоҳиш мекунам дар ҳамин бора бисёр нанависен. зани чандамам нестам. гуфтам ку шӯи ягон касам нагирифтам, ягон касам бепадар накардам, барое ки ҳамаи рӯзо аз сари ман гузаштагиам. ман уже опытниям дар зиндагӣ. сатротона ай куҷо мехарен нависен. ай Доғистон ман заказ кардагӣ будам сатрома. так шумо гражданин Россияен? бале, ман гражданин Россияем. росташ шампун чи мӯи сара ғафз мекуна. албатта росташ шампунои Фаберлик да гап нест, кадами гирифтагӣ нест. обязательно гирен. беҳад шампунош хушрӯвай. ина самбусаҳом идиюм партияшай. ин чӣ қабати хушрӯвай. ана и фатирои қатқат ҳам хел меқапӣ мереза. ина 1 2 3 4 та фатир. фатирода гап нест. иҷа боша тамошобино компот кадестам. компот ба малина, малвинҷоноша бина чашро лимон, сев, ҳамаи чӣ ҳастаи дадарамаш тайёр шуд. ҷа пирашкиёмонам. и дуюм каструлшай, дуюм лаганчаша, я лаганчаша полностью хурдан гудако берафтан омадан. иша мехай горка кати буд. инами қашмон пирашкиёмонам аҷоиботи бамазза омадан. тамошобино тортбазӣ омадем. магазини торт сеҳат хушрӯваи макаронаи ҷои мо 1 донаш 100 рублай. деҷа 12таш 356 рублай. чӣ хеле арзон. шикрусета. тамошобино фатирои пухтагӣ кати қуртов кадестем. қуртови бо маззаи бо лаззаи кефира қати сметана пиёзам беём кадем барои бошки бо бамаззатар шава. ма қошуқм дар болои ҳами фатири гирифтаву мондаистама. да иҷа боша инами алафако қати ёма лимон катиёра мехӯрам. қа пирожни помидор ту дастуда ташкили 300. тамошобино қуртови закаснои мо тайёр шид. пише грандиозни бамазза шудаке. беҳад бамазза. сер рӯғани зағирак. ба соати 11 шаб фатир пухтам. ҳои самбусаома мепазам барои апаи ҷумакам. тамошобино ина бигем ки самбусаҳакои марам тайёр шуданд. до соати 11 шаб. ина вкусно пахнет. ҳама кӯдако тори сарм омадиянд ки вкусно пахнет здесь. тамошобино имрӯз орши ба рӯғани зағир кардем. бамазза. фатима картошка мехӯрад.
тамошобинони азиз, мо дар аэропорти Оренбург қарор дорем. омадем хеле 2 соат вақти дига буда жда дорем. куда шоколадни кофе заказ кардам, хадами янгамда капучино. мешинем 2 соат, 11 регистратсия сар меша. намедонам аки вечнен без настроения. Ассалому алейкум, тамошабинони азиз. Как говорятся, в гостях хорошо, дома еще лучше. мо омадем соқ салома, то обеда хо рафтем, бомдуда хондам тамом. Конечно, горячий душ принимать кардам, намозакора хондам, баъд хо рафтам соатои 8 то 12 хестам далида када рафтам, ҳама чи харидам овардам, нонои муллоимаки дедони овардам. اینجا اوقات کدام برای استخوام چای مام جور شد، اوقات مام تیار شد. از استخوام را ابر میتیم، نماز پیشینم میخونیم، پوند کفیده چی فبرلیک میره. تماشابینو در لحظه های آخری بگیم که ویدیو کم طرف نوینکه های کمپانی فبرلیک ابزار میکنم برای شما را. نوینکه های کمپانی فبرلیک میکنم. اینجا یک گلا اینه خیلی چیزا که زکاز کردگیم، پامادا توداسدا یا 4 تا زکاز کردم. уже یتش گرفتم دیگه، یتش فروختم، یتش برای خودم گرفتم. انایی 2 تا دیگهش موندگی. کدامی که در نزدیکی های خانه ما زندگی میکنم مراجعت کنین. اپا و خواهرای عزیز обязательно یا که بیاین گیرین یا که دستافکتان میکنم. قیمت نیست، ارزانه. در واتساپم بنویسید، نقش رویی میکنم. از زیاد نمیدونم که میدونم که قیمت نیست. 500 روبل نیست ده، ممکن نیمی 500 روبل باشه، ممکن 300 روبل باشه. همین قای 300 روبل بالا نیست، کمای بالا نیست. так پاماده های نوینکه ماتوی به حد پاماده های خوش رو برآمده. تماشابینا خیر ارتیکلش میگم برای شخصانی که نو درآمدگیان. 56 765. так واو ایره بینین چه خوش روی. ما پاماده را نغز میبینم، لوا کفاندن نمیمونه، خوش روی که ایره بینین. خیلی оттенки فسان ماشاءالله. اینه ای بگم که چند تا زکاز کردم، باوری دارم که برای پدر کردن به هر چیزی زوره. ارتیکلش 411 49. так اینا 5-6 تا زکاز کردگی بدم. روی میکنیم ازی همش ایاق لاو میبینیم. و اینه خیلی را با بگیم که نقصی بعد میبینیم، همه وقت دکسته ما هسته. ده چه خوش روی. ای بگیم ارتیکلش 411 000 با اینه ای هم بگیم خدوایش. کدامش که شما در محقوله سکرین شات کنه، ای همو زکاستان میکنم، رویتان میکنم. ارتیکلش 567 42. ایش بگیم که так ای برای تگی چشمه هوار میکنی که خوش رو میکنی. حال ما ای مکیاج کدش ماده نشان میتیم. با اینه ای دیگه цветش اینه ایشم عجایبه که خوش رو هم یا بیچنی. بوی شکلات، بوی بامزه. ارتیکلش 567 41. باچ خیلی زکاز کردگیم. ایره نشان دادم به فکرم کنی؟ نه ایره نشان ندادم. شبنی تماشا بینی چه خوش روی.
ин машаллоҳ артикули иш 411 нормал ира нишон додум просто деҷа кам кардам деҷа бисёр кардам шуру хай инами қатамошобино новинкаҳои фарезлик ба инаи духи грандиозни буш бовар кунен ман ӯ видео нишон додум намедонистем ки ин новинка артикул 3329 аҷоибот бӯи свежи бӯи смарт блек духие ки пештар ҳамаи мо дӯстш медоштем и бигем духи бигем ки аҷоибот дами момент хотиррасон мекунам аксия рафтеса имина дами 3000 чанд қабуд ба шумо бигем ки қариб дар нима шумо харидорӣ карда метонен хато накунам агар обязательно бинависе беҳад скидкаи калон дар анами духи куиншип рафтестай духи дӯст медоштаи худам духие ки ман дар конференсия задагӣ будам бисёри одамо пурсидагӣ будам бинависен харидорӣ кунен бовар кунен пушаймон намешавед барои падаркарам аҷоиботай барои ҳама муаллимои кӯдакотон бигирен бовар кунен аҷоибот чизи хушрӯвай ина хали станоки бигем хушрӯвак биромадай майдаки аккуратняки хушрӯвак артикул 910 519 артикули и кадомет ки кор мекунен қатимо 3340 дута станок заказ кадом анаира намедонам чия ҳозиҳуи мекунем мебинем так и барои мӯи сар будай эликсир питает укрепляет и восстанавливает волосы ҳозиҳуи мекунем ман ами барои мӯи сар чӣ зебоша постоянно харид мекунам барое ки мӯи сар ма чӣ қанағз мебинем ки ҳечи нашава мӯи сари ма бовар кунем чӣ қанағз мебинем уходза волосамия ҳамқа хушрӯвай тамошобино дастарам бишакмаш и бигем ки ҳам мӯи сара ба қувват мекардай шона карданам осон мекардай и бигем мӯи сари қоқа мулоим мекуна специально барои мӯи сари ма будай мӯи сари ма таҳ жирния болош қоқай ранги медики чӣ боша мӯи сари асп боша қоқай руған мекана ваям шона мекана мешаванд чихе аспо хушрӯ мешаванд тамошобино баъд инаи креми таналка бигем хато намекунем корейски ай серияи корейски ма пас яъне ирӯз бо я тега шаҳуи кардам я тега тамом шуд пас яъне ман худам барои худам ира истифода мебарам рӯз я духтарак омада буд ду таза пас доштум ҳар душа гирифт ранги таналния рура ҳеҷ чӣ ко намекуна ана бигем ки саб сафеда ки хушрӯвакат мекуна ранги танални пориёра маҳкам мекуна ку ҳеҷ чӣ намекуна беҳад чизи зурай баъд бигем ки крем барои даст ҳама ё новинкаҳанд тамошобино барои мӯи сар 6799 барои рӯакотон 1398 бо и бигем ки чӣ дора ай офтоби сахта ай шамоли сахтам эмин медора крем барои даст 1397 ай бигем ки язанак якта гирифтак бо 10та заказм кард дар ҳамсоягимонаи 10та барои ҳаму занак бигем ки ҳамаи ира 10та 6та астағфиралло 2 4 6та 6та заказм кард барои ҳаму занака гирифтам инам ёрам питательный крем для рукан жасмин ёрам хушрӯван 3386 аи боша 1397 ай кремакорам ҳози бисёр харидестиям для типсе дневной крем барои рӯ барои ҳар рӯз беҳтарин кремако кремо барои даст ҳама ира бовар кунен 1 грамм пушаймон намешавен кадомет ки мегирен бовар кунен 1 грамм ҷои пушаймонигиш надора аҷоибо чизакои фасон аз компанияи фаберлик апа хоҳарои меҳрубон номерои ман ҳама вақт барои кор барои бигем ки заказ навистагия бинависен дар ватсапам каталога роитон мекунам группаи клиентски чат дорум барои клиентом отдельно бигем ки розыгрышо мондагиам пушаймон намешавен беҳад бори бисёр гирифтагиам уже имрӯз мегем ки чанд ҷо рафтем абои харӣ рафтем барои хонара ҳоли ремонтои хонара дар видеои оянда нишон будам қариб ним гузаштагия бигем хато намекунем камтарак хаста шудагим иншоалло бо абзори калони хушрӯ ай видеои оянда мешавад